фардо маросими бошукӯҳи ифтитоҳи бозиҳои олимпӣ дар Токио баргузор мешавад. Ба хотири инъикоси чорабинии мазкур ва ҳунарнамоии варзишгарони тоҷик, гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии телевизиони «ВАРЗИШ» дар макони баргузории мусобиқот қарор доранд. Ҳамкоронамон аз фаъолияти маркази байналмилалии пахши телевизион дар Токио гузориш омода намуданд. инҷо маркази байналмилалии пахш аст. маҳз аз анҳамин макон кори рӯзноманигорони байналмилалӣ оғоз мегардад. то оғози бозиҳои олимпии Токио 2020 ҳамагӣ як рӯзи дигар боқӣ мондааст. аз ин лиҳоз тамоми ҳайатҳои эҷодию техникӣ аз кишварҳои гуногун, аз кишварҳои осиё, аврупо, африқо ва кишварҳои амрикоӣ шитобкорона ба анҳамин макон айни замон омода истоданд, то ки охирин нақшаҳои худро мувофиқа карда бо масъулон билохира тасдиқи расмиро бигиранд. аслан номи ин маҷмӯа Токио Биг Сайт аст. масоҳаташ тақрибан 265700 метри мураббаъро дар бар мегирад, ки он бузургтарин маркази намоишгоҳ ва анҷуман дар ҷопон ба ҳисоб меравад. дар дохили он толорҳои васеъи намоишӣ, иншооти байналмилалӣ ва маҷлисгоҳҳо қарор доранд. аммо бо дастури ҳукумати ҷопон дар давоми бозиҳои Токио 2020 дар маҷмӯаи мазкур маркази байналмилалии пахши телевизионӣ ва маркази асосии матбуот ҷойгир карда шудааст. дар маркази байналмилалии пахши телевизионӣ ширкатҳое кор мебаранд, ки ҳуқуқи намоиши бозиҳоро харидорӣ кардаанд. ҳама гузоришҳо аз ҳар як макони баргузории мусобиқа пеш аз пахш шудан ба ҷаҳон ба ин марказ мераванд. аз нахустин қадамҳо дар дохили ин марказ фаҳмо мегардад, ки таваҷҷӯҳи асосии кумитаи тадорукот ба қоидаҳои беҳдоштии зидди коронавирус равона гардидааст. феълан дар бозиҳои олимпии Токио 2020 ҳолати фавқулода ҷорӣ карда шудааст ва ин реҷа як қатор маҳдудиятҳоро дар бар мегирад. дар баробари оне ки пеш аз сафар кардан ба кишвари ҷопон ҳар як иштирокчии бозиҳои олимпӣ аз санҷиши коронавирус мегузарад, дар фурудгоҳи байналмилалӣ ва пас аз он 3 рӯз пайҳам ҳама иштирокчиён дар баробари варзишгарон дигарбора аз санҷиши коронавирус мегузаранд. дар маркази байналмилалии пахш ана ҳамин кор анҷом дода мешавад ва айни замон мо нишон медиҳем ки чӣ тавр ин кор ҷараён мегирад. Can I use once a QR code? Just, yeah. A moment. خواستم که جریان سنجش سپوری رو به نوار گیریم، اما زود نماینده کمیته بین‌المللی المپی تاکید کرد که این منطقه را به نوار گرفتن ممکن نیست. به هر صورت در دام 3 روز از روز آمدن به توکیو هم ورزشگران و هم نمایندگان وسایل اخباری عامه جهان از سنجش کووید 19 می‌گذرند. در صورت مثبت برآمدن نتیجه سنجش شخصی بیمار به کارانتینی 14 روزه گذاشته می‌شود، یعنی در بازی‌های المپی اشتراک نمی‌کند. مرکز بین‌المللی پخش از 2 قنات شرقی و غربی و از 2 آشیانه عبارت است. اگرچه در آشیانه یکم بسیاری از حجت‌گذاری‌ها و بررسی‌های دری‌ها به قید گرفته می‌شود، در آشیانه دوم بیشتر این قسمت استراحتی و فراغتی است که در اینجا طرفخانه‌های چینی، طرفخانه‌های ژاپنی و طرفخانه‌های بین‌المللی جای گرفتند. خود حاضر ما می‌بینیم طرفخانه байналмилалиро ки инҷо тамоми иштирокчиёни бозии олимпӣ метавонанд ки ба роҳат хӯрок хӯрда истироҳат кунанд. фароҳам овардани ин шароитҳо ва ҷой кардани тарабхонаҳои бо хӯрокҳои гуногун баҳри набаромадани намояндагони васоити ахбори умма аз чаҳорчӯбаи маркази байналмилалии пахши телевизионӣ муҳайё гардидааст. барои нафаре ки дар тарабхонаи бидуни тасдиқи ҳукумати ҷопон ва кумитаи байналмилалии олимпӣ хӯрок истеъмол кунад, муҷозот дар шакли ихроҷ кардан аз бозиҳои олимпӣ пешбинӣ шудааст. яке аз вижагиҳои дигари ин бозиҳои олимпӣ истифодаи нақлиёти мусофирбар аст. ҳамарӯза тақриб 100 автобус тамоми инъикосгарони хориҷии бозиҳои олимпиро аз меҳмонхонаҳо гирифта ба ана ҳамин таваққуфгоҳ меоранд ва аз ин ҷо бошад ҳар як рӯзноманигор ва ҳайатҳои техникӣ вобаста ба самти кор ва вобаста ба оне ки ба кадом макон ва ба кадом варзишгоҳ рафтан мехоҳанд ба автобуси дигар менишинанд ва ягона роҳи ҳаракат кардан дар доираи бозиҳои Токио 2020 ин истифодаи нақлиёти мусофирбари тасдиқшуда аз ҷониби кумитаи тадорукот аст. шумо наметавонед автобусҳои оддӣ ва ё худ таксиҳоро фармоиш диҳед ва онҳоро истифода баред ва ҳама ин ба хотири як чиз, ба хотири эҳтиёт кардани саломатии ҳамаи иштирокчиёни бозиҳои олимпӣ ва роҳ намудан ба хуруҷи бемории коронавирус. меҳруварии кишвар Сайнурдин Амиршоев аз шаҳри Токио, ҷопон, махсус барои барномаи иттилооти хабар.